давлатманд раҳимзода раиси додгоҳи ноҳияи панҷи вилояти хатлон мавриди ҳамлаи як сокини ҳамин ноҳия қарор гирифт ва ба далели захм бардоштан дар бемористон бистарӣ шуд. Як манбаъ дар раёсати умури дохилии вилояти хатлон ба радиои Озодӣ гуфт, ки ҳамла ба раиси додгоҳ бегоҳи 31 август дар ҳуҷраи корияш сурат гирифтааст. бино ба иттилои манбаъ, нафари ҳамлагар боздошт шуда феълан дар боздоштгоҳ ба сар мебарад ва таҳқиқи ҳодиса шурӯъ шуд. исми ҷавони ҳамлагарро ошкор накарданд, вале гуфта мешавад ӯ таи як соли ахир дар додгоҳи ноҳияи панҷ дар мавриди пардохти алимент ба ҳамсари собиқаш баҳси додгоҳӣ дошт. кори даҳҳо сокини Тоҷикистон бо далоили мухталиф ба додгоҳ афтодааст ва бархе аз онҳо аз баррасии нодурусти парвандаи худ ва афроди наздикашон шикоят доранд. моҳи июли имсол Шермуҳаммад Шоҳиён раиси додгоҳи олии Тоҷикистон ҳам дар нишасти хабарӣ гуфт, натиҷаи ҷамъбасти фаъолияти мақомоти судӣ нишон дод, дар ин давра баъзе судяҳо ба вайронкунии муҳлати баррасии парвандаҳо роҳ доданд. баъзе қарорҳое ки ғайриқонунӣ қабул шуда буд, аз тарафи судҳои болоӣ бекор гардид. ӯ гуфт, бо ҳадафи аз миён бурдани камбуд дар кори додрасҳо дар нимсолаи дуввуми соли 2017 чанд маърака ба нақша гирифта шудааст, ки омӯзиш ва ҷамъбасти асосҳои бекоршавии санадҳои судӣ аз ҷумлаи он аст. ҳарчанд ҳодисаи ҳамла бо табар бар раҳбарияти додгоҳ дар Тоҷикистон ҳодисаи камназир аст, чанд соли қабл ҳодисаи пошидани тезоб ё кислота аз тарафи як сокини пиронсоли шаҳри Исфара ба сару рӯи раиси он вақтаи додгоҳ Абдуҳамид Давронов сабт шуда буд. ин ҳодиса тобистони соли 2012 иттифоқ афтод ва баъдан дар моҳи октябри ҳамон сол нафари муттаҳам ба 8.5 соли зиндон маҳкум шуд. мақомот гуфтанд, ки дар натиҷаи пошидани тезоб чеҳра, чашми чап ва дигар узвҳои Абдуҳамид Давронов сӯхтанд. Зайнулобидин Ҷураев сокини Исфара дар додгоҳ ҷурми худро ба дӯш гирифта гуфта буд, ки ба паёмади ин ҳодиса аз қабл омодагӣ дошт. ин сокини Исфара аз соли 2003 дар додгоҳи шаҳр баҳси соҳибмулкӣ ва истифодаи қитъаи замин дошта, ба гуфтаи худи ӯ аз бархурди номуносиби додрас ба хашм омадааст.